ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо, ба канали рӯзномаи модари 8 фарзанд. Бонувони азиз, инҷо шуморо ба кор ба ширкати бо нуфузи Атомӣ даъват менамоям. Атомӣ ширкати кореягӣ буда, дорои маҳсулотҳои хубу аълост, дорои маркетинг плани олӣ аст, ки иҷро кардани маркетинг планаш беҳад осон аст. ширкати Атомӣ имкониятҳои васеъ дорад. Барои кор кардан, барои маҳсулот харидорӣ кардан метавонед ба рақамҳои рӯи экран нависед. плюси асосии ин ширкат, духтаро, баллҳои шахсиятона месозад, яъне шумо дар муддати кӯтоҳ метавонед ба звания бароед, соҳиби маош гардед. духтарои азиз, рақамҳое ки ман дар влогҳои худ мегузорам, ин рақамҳои телефонии духтарои командаи ман аст, духтаро. яъне шумо ба структураи ман номнавис мешавед. марҳамат, духтаро, нависед, якҷоя ҳамкорӣ мекунем, якҷоя соҳиби маошҳои баланд мегардем. тамошобинони гиромӣ, инҷо бошад келинаки ман Соҷида хачапурӣ омода карда истодааст. рецепти пурраи хачапурӣ дар канали мо ҳаст ва дар ҳамин ҷо мехостам ба як комментария посух гӯям ба як савол. барои чӣ келинатон зиёд пухтупаз мекунад? Зеро ҳомиладор аст. барои ҳомила кори вазнӣ мумкин нест. келинам як худаш пухтупаз намекунад, духтаро. ман барои вай кӯмак мекунам, яъне мо якҷоя хӯрок омода мекунем ё ки ягон намуд выпечка тайёр мекунем. келини ман ягона пухтупаз мекунад. уборка, кори хона, агарот ҳамаша ман худам мекунам. хулоса ман намехоҳам ки келинам аз ҳамин корҳои хона дилгир шавад. баъзеҳо менависанд ки кӯдаки бисёр, кори бисёр. Не, духтаро, кӯдак бисёр бошадам аллакай духтарои ман калон ҳастанд. уже худашон кори хонаи ҳамашон кӯмак мекунанд, худашон аз уҳдаи кор мебуроянд, яъне пол шуштан, пилисос, ина ҳамаша духтарон худашон аллакай мекунанд. набарот барои Соҷида ёрдам метиҳанд духтарои ман. ва ҳам духтаро, Соҷида ҳам ҳамчун духтарам аст, чун духтарам қабул кардагӣ ҳастам. ба ҳамин хотир ҳеҷ вақт вай аз ман норозӣ не, ман аз вай норозӣ нестам. дар оилаи мо ин хел гапу кор нест. ман тамоман роҳ намедиҳам нофаҳмогӣ ва ҳамавақт якдигарфаҳмӣ ҳаст. духтарои азиз, ҳамаи шумоёнро низ, занҳои азиз, ба анами хел келини бо одоб, бо маданият, бо маърифат худованд расонад. беҳад келинам духтари хуб аст, пазанда аст, ҳама тарафа. ва аз ҳама муҳимаш, духтаро, фарзанди ман бо Соҷида хушбахт аст. барои ман ана ҳамин басанда аст, духтарои азиз. اختری بختم ز تو نظاره از زمین نور میزند فواره زین عکاسی نوری راغون میشود تاجیکستان مثل یک محتاره اختری بختم ز تو نظاره. духтаро, ана ин пироги вай кати, варени кати, джем кати, духтаро. ягон рӯз насиб бошад, ман полностью рецепташа шуморо навор мекунам. духтарои азиз, инҷо аз валберис ҳамин лианаҳои искусственӣ заказ кардем, яъне баргҳо ва гулҳои искусственӣ барои кашол кардани ана ҳамин беседка ҳаминҷаша маҳкам мекунем. ҳам фасон мешавад, ҳам маҳкам. Там в пакете еще есть эти. инҷа Соҷида кисточкаҳоша шушта мондааст, духтаро. ҳозир дидам. для косметики. баъди до и после мекунем, духтаро. баъди кашол кардан баъд навор мекунам.
духтарои азиз, инҷо заказои ман омад, курьер ҳозир овард. Якҷоя коробкае мекушоем ва дар бораи маҳсулотҳое ки ман заказ кардам барои шумо маълумот медиҳам. ана духтаро хемохем ва ҳафтае ки ман заказ кардагӣ будам падарка туш буд. Ана михел туш барои миҷа для ресниц, для удлинения. дар ширкати Атоми ду намуд лютеин аст духтаро. Лютеине ҳаст ки специально барои мусалмонон иҷозат ҳаст. ва ногуфта намонад ки лютеин аз бемориҳои чашм, яъне аз катаракта, глаукома беҳад фоидаовар аст. Ва барои кӯдакон ки бо телефон бисёр бозӣ мекунанд, дар телевизор бисёр менишинанд, ба наминҳо барои зренияи чашма хуб кардан, аз напряженияи чашм, яъне онҳое ки бисёр бо компютер, бо ноутбук кор мекунанд, зренияи чашмашон паст мешавад. Ба ҳамин хотир беҳад ҳамин лютеин фоидаовар аст. ҳар рӯзи шанбе духтаро як тӯҳфа гузошта мешавад. Рӯзи шанбее ки ман заказ кардам, тӯҳфа ҳамин туш буд. Масалан аз 7000 боло ё ки аз 2000 ё аз 3000 боло маҳсулот заказ кунед, шумова ягон чиз тӯҳфа равон карда мешавад. Ҳамон ҳафтаи ман заказ карда ин туш буд. Нархи ин туш духтаро 1000 рубл аст. баъдан хемохем духтаро, ин хемохема намекушам ҳозир, ин барои хоҳарам заказ кард. Хемохем барои чӣ фоида медиҳад? ба пуррагӣ тамоми организма тоза мекунад духтаро. ба пуррагӣ инфексия, ҳамаи шлакҳоя аз организм бартараф мекунад ва онҳое ки аз касалии қанд, аз аллергия, аз дигару дигар, аз фишори хун, аз ҳамин азият мекашанд, марҳамат аз хемохем харид. инҷо бошад духтаро, Соҷида ҳамроҳи Настинка торти черепаха омода кард. Беҳад болаззат омад. Рецепти ин ҳам дар канали мо ҳаст. ду намуд торти черепаха рецепташа гузоштагӣ ҳастем. барои шумо лозим бошад метавонед даромада тамошо кунед. дар ҳамин ҷо влоги имрӯзаи мо ҳам ба охир мерасад. то наворҳои оянда, худо нигаҳбони мо ва шумо бошад. ба ҳаматон ташаккури зиёд барои дастгириятон, барои комментарияҳоятон ва барои лайкҳоятон. субҳи ҳаматон ба хайр бошад, ҷигарбандони азизам. ҳозир торт мерад, торт кати вай хуретон, чой хуретон. Да, пульзаноч, конечно. بیداری است یا خواب رویاست، زندگی هستی یا پنداری بودن، زندگی دیدار یاری محجبینه